кори ҳамоиш таҳти раёсати муовини раиси вилояти хатлон сулаймонзода акрам ва намояндаи ваколадор оид ба ҳуқуқи инсон дар вилоят, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, кормандони касбу кори гуногун ва ҷавонони фаъол ҷараён гирифт. зимни баргузории ҳамоиш баромадкунандагон иброз доштанд, ки сохти идоракунии Тоҷикистон давлати демократии дунявӣ ва ягона буда дар конститутсия дарҷ гардидааст, ки ҳуқуқ ва озодиҳои инсон ва шаҳрванд таҳти ҳимояи давлат қарор дорад. мувофиқи муқаррароти Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар низоми мақомоти олии ҳокимияти давлатии мамлакат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон мавқеи махсус ва ҳалкунандаро доро аст, зеро Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар як вақт сарвари давлат ва ҳокимияти иҷроия буда ҳомии Конститутсия ва қонунҳо, ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, кафили истиқлолияти миллӣ, ягонагӣ ва тамомияти арзӣ, пойдориву бардавомии давлат, мураттабии фаъолияти мақомоти давлатӣ ва ҳамкории онҳо риояи шартномаҳои байналмилалии Тоҷикистон мебошад. аз ин лиҳоз Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд кулли тадбирҳоро меандешанд. чунончи дар паёмҳои ҳарсолаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ ва Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд таклифу пешниҳоди судманди қонунгузорӣ менамоянд. ҳамрадиф бо ин татбиқи моддаи 58 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, Президенти мамлакат бо истифода аз ҳуқуқи ташаббусии қонунгузорӣ лоиҳаҳои қонунҳо, аз ҷумла қонунҳо дар бораи авфро ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод менамоянд. дар асоси моддаи 18 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар шахс ҳуқуқ ба ҳаёт дорад ва ҳеҷ кас аз ҳаёт маҳрум карда намешавад, ба истиснои ҳукми суд барои ҷинояти махсусан вазнин. дар иртибот ба ин Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёмашон ба Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон 30 апрели соли 2004 махсус таъкид карданд, ки дар тӯли таърихи башар масъалаи эътироф, ҳифз ва ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ҳамеша дар маркази таваҷҷуҳи давлатҳои демократӣ қарор дошт. зимни гузарониндани конференсияи илмии амалии иштирокдорони чорабинӣ баромад карда таъкид доштанд, ки дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон низ инсон ҳуқуқ ва озодиҳои ӯ ҳамчун арзиши олӣ эътироф шудааст. бо дар назардошти ин меъёри умумибашарии соли 2003 Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистонро қабул намуд, ки он ба меъёрҳои башардӯстӣ асос ёфтааст. муҳимтарин тағйирот дар ин самт аз он иборат аст, ки татбиқи ҷазои қатл дар кишвари мо қатъиян маҳдуд карда шудааст. ҳамчунин дар идома дигар баромадкунандагон иброз доштанд, ки дар Тоҷикистон ҷиҳати ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд заминаҳои ташкиливу ҳуқуқӣ фароҳам оварда шудааст. аз ҷумла бо пешниҳоди пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мамлакат мақомоти махсусгардонидашудаи давлатӣ, ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон ва ваколатдор оид ба ҳуқуқи кӯдак дар Ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис ва фаъолият доранд, ки онҳо дар таъмини ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, эҳтиром, риоя, ҳифз ва пешрафти ҳуқуқу озодиҳои кӯдак дар кишвар нақши муҳимро иҷро менамоянд.